Ассалому алейкум, номи ман Расулов Зулол, ман нава хоб хештам барноми хобгоҳ. Имрӯз дар бораи он мегӯям ки чӣ хел бояд дуруст комментария нависем. Мумкин бисёратон савол диҳед ки барои чӣ ту именно ту бояд дар мо ёдӣ ки чӣ хел мо бояд дуруст комментария нависем. Шашмо курси бизнес коммуникация хонда будам ки як мавзӯи махсус дошт, номаш обратная связь. Дар бораи он ки чӣ хел агар шумо соҳиби ресторан бошед, мисол ба муштариятон чӣ хел ҷавоб диҳед агар ӯ дар китоби дархостҳоятон ягон чиз нависад, ё ки агар шумо ба ресторан рафтед, дар китоби дархостҳо бояд чӣ гуна чиз нависед ки ана ҳамон соҳиби ресторан фикру ақидаи шуморо ба назар гирад. Ин на танҳо дар комментария, на танҳо дар ресторан ба кор меояд, дар зиндагӣ агар донед ба шумо хеле кӯмак мекунад. Мисол, агар дӯстатон ягон кор карданӣ шавад, шумо хатогиашро чунон гӯед ки дӯстатон аз шумо хафа нашавад. Масъалаи зарур гӯш мекунем то охири видео, лайк, подписаться мекунем. Манам ёд гирифтам, манам нав блогер. Тасаввур кунед ки шумо соҳиби ресторан, ресторанатон фақат оши палов мекунад. Муштарӣ омаду хӯрд, вақти рафтан дар китоби дархостҳоятон навишт ки оши паловатон безеб, оши паловатон мазза надорад. Шумо метавонед ки оши паловатонро дигар кунед? Не. Барои он ки ҳар шахс вкуси алоҳида дорад, ҳар шахс ҳар хел мефаҳмад, ҳар хел хӯрокро дӯст медорад. Барои ин шумо наметавонед ки ҳеҷ кор кунед. Агар шахс дар китоби дархостатон нависад ки ошатон бенамак, шумо метавонед ки дигар кор кунед? Метавонед. Ба ошатон намак меандозед. Яъне комментарияи шумо бояд ягон маъно дошта бошад, бояд ягон факт дошта бошад, бояд ягон айб, яъне ҳамон соҳиби ресторанро гӯяд. Тасаввур кунед, ҳар одам ҳар хел комментарияро ҳар намуд мефаҳмад, ҳар хел дархостро ҳар намуд мефаҳмад. Агар шумо нависед ки ошатон бенамак, шахсе ки ҳамон комментарияи шуморо мехонад дар китоби дархостҳо метавонад чӣ гуна алоқа мекунад бо ҳамин комментарияи шумо. Метавонад гӯяд ки хай бенамак, дар назари ту бенамак, тамом, ё ки ту маро бад мебинӣ, барои ҳамин ҳам ҳамин хел менависӣ. Чӣ гуна бояд гӯем ки ана ҳамон шахс ҳатман точна 95% фикри ақидаи моро ба назар гирад. Як система аст, бисёр тренерҳо, спикерҳо бургер мегӯянд, яъне бояд ана ҳамон фикри мағзи фикри худро монанди гӯшт дар даруни ду булочка ба ана ҳамон шахс расонед. Худи булочка ба мазза не ки дарунаш агар гӯшт бошад ба мазза. Яъне плюс, минус, плюс. Аввал хосияти хуби ана ҳамон одамро гӯед. Мисол, ресторанатон хело зебо, аллакай шахс шуморо дӯст медорад. Мо як плюс гуфтем, аммо ошатон намак надошт. Булочки болангия мондем, гӯшта мондем ва булош, як дигар нон монда намонда. Дафъи дигар умедворам ки намакдор мекунед ё ки сернамак мекунед. Албатта фикри шуморо соҳиби ресторан ба сар мегирад. Як чизи дигар, вақте ки шумо комментария менависед, вақт сарф мекунед, фикр мекунед, ана акнун тасаввур кунед, шумо танҳо комментария менависед, шахсе ки навор мекунад ё ки шахсе ки хӯрок мепазад, вай кори зиёдтар мекунад. Дуруст. Барои ҳамин ҳам хуб мешавад агар шумо кори кардаи ӯро ҳам ба назар гиред. Ин китоби дархостҳои ресторан чӣ хосият дорад ба YouTube, Instagram? Вақте ки шумо ҳақорат менависед ё ки таъриф мекунед ё ки ягон смайлик менависед, албатта ин хуб аст. Албатта барои шахсе ки навор мекунад, дар навор ҳамон қадар ки комментария зиёд шавад, ҳамон қадар наворҳои шуморо ҳамон сатаи YouTube ё Instagram ба дигарон зиёдтар нишон медиҳад. Барои ҳамин ин хуб аст. Аммо вақте агар ба шумо чизе писанд наомад, ҳатман чунон нависед ки фикру ақидаи ҳамон муаллиф ҷониби шумо хуб монад, яъне дар бораи шумо хуб фикр. Агар бисёр душвор бошад ки плюс минус плюс кунед, хубтараш метавонед бародарҷон, хоҳари азиз, хола, тағо, бобо, амак, биби, аллакай шумо ҳамин шахсро як шахси наздик меҳисобед ва ҳамон шахсе ки комментарияи шуморо мехонад ҳатман ба шумо ҷавоби хуб медиҳад. Ман бисёртар чӣ мекунам? Вақте ки комментарияи бад менависам ки гап нест братҷон,
гап нест бародар. Аллакай намон шахс мефаҳмад ки вай мана ҳақорат кард ё ки сухани бад гуфт, ман бародарҷон наистам. Аллакай ё комментарияшро делит мекунад, ё ки дигар сомонаи ман намедарад. Ин на танҳо дар комментарияи YouTube, на танҳо дар ресторан ё ки ягон ҷои дигар ба шумо лозим мешавад. Шумо метавонед коре ки дӯстатон мекунад, ана ҳамин гуна баҳо диҳед. Мисол, агар дӯсти шумо хона созад, шумо биёеду гӯед ки девори хонаат каҷ. Ман вай як сол кор кард, заҳмат кашид, хоб нарафт, хона кард, девор сохт. шумо омадед гуфтед ки деворат каҷ. ҳатман дӯстатон чӣ фикр мекунад, ё ки шумо бошед чӣ фикр мекунед? Ё бахилӣ мекунад, ё ки ягон мақсади дигар дорад. Агар дӯстатон омада гӯяд ки о чӣ хел ранги зебо, чӣ хел таҳкурсии зебо, ин хона чӣ хел зебо, офарин, молодец, не ки ҳамин деворат каҷ. Шумо аллакай ҳамаи ҳамин плюсҳоро мебинеду фикр мекунед ки дӯстатон хубии шуморо мехоҳад. Комментария нависед ки фикри ягон касро дигар кунад. Ҳама вақт корҳое кунед ки ягон результат дошта бошад, ягон охири ҳамон кори кардаи шумо ягон ҳосил биёрад. Беҳосил ягон кор накунед. Раҳмати калон, ман медонистагиам ба шумо гуфтам. Шумо агар ягон чиз донед дар комментария нависед, фикру ақидатонро нависед. Агар ягон чиз ба шумо писанд набошад, мо ҳатман дигар мекунем. Ташаккури зиёд. Подписаться кунедтон, колокольчик аст онҷа. Скунетон. Тамом. Раҳмат. Хайр.